ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. Агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. Доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. Ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. Ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. Ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Тамошобинони азиз, як мавзӯи муҳима дар атрофаш суҳбат мекунем, яъне авфи муҳоҷиро. Бисёри саволҳои шумо беҷавоб мондагӣ буд, ба хотире ки маълумоти аниқ ва дақиқ то имрӯза набуд. хушбахтона имрӯз маълумоти аниқ ва дақиқ дастрас кардем, ба шумо мефаҳмонем тамошобинони азиз, ва ҳамин маълумоту ахбороте ки имрӯз биромадагиай и охирон ва дақиқ ахборот дар бораи авф мебошад. бисёри нафарҳо савол медоданд ки оё шахсиятҳое ки бо тариқи суд депорт шидагиам кушода мешаванд ё ки не. ва бисёри нафарҳо боз дар комментарияҳо менависонданд ки мо ба ҷарима депорт шидагием, вале чӣ ба олиам авф шидагӣ нестем, яъне въезди мо кушода шидагӣ нест. Бародарони азиз, бо қарори президенти Федератсияи Россия пас аз соли нав, яъне аз 2022 шурӯъ карда 120 000 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, касоне ки ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ хурд кардагӣ буданд, бо ҷарима супоридан депорт шидагӣ буданд, ӯ шахсиятҳо дар авф ворид шиданд. ва дар авф ворид шидан маънои ӯра надорад ки дар тӯли як рӯз ё ки дар тӯли 2 рӯз ҳамаи ҳамо шумораҳо авф карда мешаванд. мумкин то моҳҳои март, апрел, май, дар муддати 2 моҳ 3 моҳ ҳаму 120 000 нафар шаҳрванди Тоҷикистон въездаш кушода мешавад. ва ногуфта намона, аз ҳама муҳимаш ҳамияе ки бисёриҳо савол медоданд, оё касе ки бо тариқи суд депорт шид дар авф дохил мешавад ё ки не. Мутаассифона и авф барои ӯ шахсиятҳо тааллуқ ва қайд мекунем, касе ки депорт буд мехоҳад проверка кунад ки депорташ кушода шидагӣ ҳаст ё ки не. ё касе ки мехоҳад проверка кунад въездаш ба Федератсияи Россия кушода ё ки маҳкам, рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастанд, дар ватсапи ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед, проверка мекунад ки депорти шумо кушода шидагӣ ҳаст ё ки не. ҳатман проверка кунед ва ба шумо ҷавоб мегардонам. дар ахборот инчунин омадагӣ аст ки авфи беш аз 120 000 муҳоҷири тоҷик ва шарҳи вазир дар ин хусус. вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тавзеҳ дод ки кадом гурӯҳи афроди маъмурвуруд ба Русия авф шомил нашуданд. Ширин Амонзода, вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд ки беш аз 120 000 муҳоҷири тоҷик ба Русия авф гардида, вурудашон ба ин кишвар иҷозат дода шудааст. ва инчунин қайд намуданд, нафароне ки бо қарорҳои суд манъи вуруд доранд, авф онҳоро шомил намешавад. таъкид намуд вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. ба иттилои вазир, соли гузашта 374 000 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта 147 000 нафар баргаштанд. соли 2020 ҳудуди 129 000 муҳоҷири меҳнатӣ ба хориҷ сафар карда буданд. русия ҳамоно қабулкунандаи асосии нерӯи корӣ аз Тоҷикистон мебошад. дар баробари ин мақомоти муҳоҷирати Тоҷикистон мегӯяд, соли гузашта зиёда аз 150 000 шаҳрванди Тоҷикистон дар Русия ба истифода аз имкониятҳои муайяншуда буду бош ва фаъолияти худро дар қаламрави ин кишвар қонунӣ карданд. яъне ки дар соли гузашта 150 000 нафар шаҳрвандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия сафар карданд ва документҳои худшона қонунӣ карданд. чихеле ки дар хабарнома омадагӣ, вазири меҳнат ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт ки касе бо суд депорт шидагиай вай авф карда намешавад. касе ки бесуд въездаш манъ шидагиай, яъне ки видваренияш кардагиан ё ки депорташ кардагиан ё бо тариқи ягон ҷарима въездша маҳкам кардагиан, ана ҳамин шахсиятҳо авф мешаванд. ба ҳамин хотир метавонед ки проверка карда бестен ва дар моҳҳои наздик ё ки дар рӯзҳои наздик ай касе ки кушода шидагӣ набошад кушода мешавад. ин буд ахбороти охирон оиди авфи муҳоҷирон. ва хоҳиш мекунам дар ин бора дигар саволам натиҳем, чунки ҳамаша фаҳмодем, аллакай ягон чизи нав нест ки ба шумо пешниҳод кунем. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.